Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Апаҷоно, хуарҷонои азиз, меҳмонои канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург, хуш омадем ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз ман мехоҳам ки дар бораи кори Фаберлик камтар ба шумо маълумот бидам. Чуноне ки ба ҳамаи шумо маълум е, ман дар компанияи Фаберлик тӯли 1 солу 2 моҳ шуд ки кор ва фаъолият мекунам ва званияма серебряный директор. Апо хуарои азиз, ҳар боре ки ман реклама мекунам дар компанияи Фаберлика дар канали худам, ҳастанд хеле комментариҳое ки менависанд ки апаҷон, яки мо бо банкрот нашавем, апаҷон, мо баъд боромона гирифта хона ба хона мегардем, ё ин ки мо ин кор кардем ҳичи наштем. Гуфтадам хеле комментариҳо мешаванд. Ман ҳозир мехоҳам ки духтарҷоно каме дар бораи кори Фаберлик шумода маълумот бидам, гап занам ки шумода маълум бошад. Гарчанде ман дар видеои пешинам гуфтагӣ будам, ба хелам ки бисёриҳо аҳамият наметаҳанд, ё ин ки дар видеои дигар духтарако ҳаста доим дар бораи компанияи Фаберлик. Хайбо имрӯз ман мехоҳам ки каме ман шумода боз дар бораи маркетинг плани Фаберлик гап занам. Ин нигоҳ кунед, хонаи директори компанияи Фаберлик чӣ хеле. Дар девораи мо ба ҷои дигар картинкаҳо, қолино иноход маркетинг плани Фаберлик ай. Барое ки бениҳоят ман кор дӯст медорам. Ман худоро садбор шукрона мекунам ки ами компания бонуфуза ман кор кардистам. Хуарҷоно, компания Фаберлик ягон компания фанду фиреб нест. Чӣ хеле яхеле шумо фикр мекунед лохотрон нест, пирамида нест. Компания бонуфузе ҳаста ки 27 сали сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият кардистаед. Шумо як ба атроф нигоҳ кунед, чӣ хел духтарако ай пули Фаберлик, ай кори Фаберлик ба ҳамаи орзуҳои дилшон расидестанд, соҳиби хонаву дар шидестанд, зиёрати хонаи худоро кардистанд, худоро шукронаш. Соҳиби мошинҳои шахсии худ шудестанд. Духтаракои тоҷики мо, духтаракои мусулмони мо беморошона лечение кардестанд, бемории вазниншона. Духтарако бовар кунед, кори Фаберлики аз ҷониби худованд як кори бениҳоят мисол барои именно барои занҳои хонашини мо, именно занҳои мусулмони мо ки ба ҳар мисол сабаб наметавонанд ки аз хона бароянд рафта дар ягон ҷо кор кунанд. И беҳтарин кор ай. Беҳтарин кор ай. Бовар кунед духтарҷоно. Ягон кори мисол чӣ нест, фанду фиребш нест, кори реалне. Агар кори фанду фиреб мешуд, ман худам намедиромад ҷоно. Вақте ки мо шуморо ба кори Фаберлик даъват мекунем, шумо фикр накунед ки мо просто агар кори хуб боша, хело менависанд, кори хуб боша худат кор кардан бигӣ. Кори Фаберлик ҳамин хеле аст ки духтарако мо команда шида кор мекунем. Ман омадам командаи худам асос кардам. Шумо меоед командаи худтон мекунед. Командаро ҷамъ карданаш духтарако қӣн нест. Агар шумо одаморо нағз корро фаҳмонед, худтон нағз бомӯзед ку ҳама мехоҳад пули нағз кор кардан, ҳама мехоҳад. Ки намехоҳад пули нағз кор накунад? Дар кори мисол давлат мерай, ай соати 7 то 7 дар рӯи под рост мести, корeva азмина мекунад дар ҳамин ҷо накор. Ман худам ин як гап одаме гуфтеста шумода ки ман бо такрор мекунам, 20 сари сол дар государство кор кардам. Лекин ман ҳичи нашидам. Ҳичи нашидам. Фақат вақт ман беҳуда гузарондам. Ай тарбияи фарзандои худам чӣ мондам? Бетараф шидам. Саҳар мерафтам кор соати 7, бегаи соати 7 меомадам. Саҳар мерафтам, фарзандам хованд, бачаякам хованд дар хона. Бегаи кор меомадам ки бачаҳам боз ҳам хобанд. Вақти хобшон шидагӣ ай. Ман наметавонистам қачон дарс тайёр кунам, ман наметавонистам қачон як гап занам, ай шаб пайда меомадам. Ин ҳамин хелпарончак шаб омадан ай хонаи ман рафтанд, ман бехабар мондам ай тарбияи фарзандом, ай кӯдакии фарзандом, ай давраи ширинии кӯдакҳои худам бехабар мондам. Духтаро, шумо ин хатогии маро такрор накунед. Биёед онлайн кор кунед, дар кори Фаберлик кор кунед духтарҷоно. Дар пеши фарзандакотон, дар хона, дар пеши шавҳаротон, ай кор бори хонатон ақиб намемонед, ай тарбияи фарзандатон ақиб намемонед духтарҷоно. Беҳтарин кор ай, бовар кунед. Бовар кунед, беҳтарин кор ай. Хеле кора мода худо додагӣ ай. Инам хел духтарҷоно, садбор шукрона мекунам худоро ки ман дар ҳамин компания бонуфуз кор кардестам. Имрӯз дар таги дасти ман бисёр занҳо духтаро кор мекунанд, бисёр ҳам командаи мустаҳкам дорам, худоро шукр. Духтарҷоно, имрӯз мехоҳам ки камтар дар бораи маркетинг плани компанияи Фаберлик шумода гап занам. Духтаракое ки ба мақсади кор кардан, ба мақсади баланд баромадан, ба мақсади ранги маори пулҳои нағз кор кардан, агар шумо Фаберлик биёед, шумо бояд ки аз рӯи маркетинг плани Фаберлик кор кунед. Ҳастанд дар ҷо духтаракое ки мисол просто регистратсия мешаванд, вақте ки регистратсия шуди 20% арзон мешавад маҳсулоти Фаберлик, 20%, 26% арзон бигирам гуфта барои ҳамин регистратсия мешавад, барои хонашона харид мекунам. Ман хелёни мешавад, ҳичи гап нест. Духтаракое ки ба мақсади боло баромадан меоянд дар компанияи Фаберлик барои кор кардан, бояд ки аз рӯи маркетинг плани Фаберлик духтарҷоно шумо кор кунед. Шумо омадед аввал чӣ кор мекунед духтарҷоно? Шумо омадед аввал магазини худтонро иваз мекунед ба магазини Фаберлик.
вақте ки шумо коргари фаберлик шудед, шумо дигар барои чӣ магазин харид мекунед? Раст шумо дар таги даст магазини худтон надоред, магазини бо номи Фаберлик, магазини калоне ки 10,000 намуди маҳсулот дорад. Духтарҷонам, ҳамаи чизи рӯзғор дар Фаберлик ҳаст. Чизе ки дар рӯзғори мо заруре, мо хоҳу ноҳоҳ рафтаи магазин харид мекунем, дар Фаберлик ҳастай. Дар Фаберлик бо маҳсулоти босифат ҳастанд, маҳсулотҳои ҳастанд ки дар таркибшон ягон чизи маҳсулоти мисол запрещённый гуфти рӯсо барои мусулмонон нест. ҳозир мо мерем магазин харид мекунем, мо якҷо медонем дар таркибаш чия, лекин маҳсулоти Фаберлик ҳамаш сертификати ҳалол доранд. духтарҷонов, Фаберлик кислородная косметикае ки дар ҷаҳон дар байни дигар косметикҳо дар ҷои якум меистанд, махсусан кремош. духтарҷонов, вақте ки шумо аз маҳсулотҳои кремои Фаберлик шумо истифода мебаред, кислородни кремош, кислорода вақте ки пӯсти бадани мо нафас мекашад, таровати зебогиш дар пӯсти бадани мо гум намекунад. инро хотир наброрем. Кислорода на танҳо бояд ки мо худмон нафас бикашем, балки тамоми пӯсти бадани мо, аъзои бадани мо ба кислород эҳтиёҷ дорад. Барои ҳамин ҳатман аз косметикаи Фаберлик, аз кремҳои кислородии Фаберлик истифода баред. духтарҷонам, акнун мегузарем дар бораи маркетингҳои Фаберлик. духтарҷонам, вақте ки шумо кор омадед дар Фаберлик, бояд ки шумо аз 1500 боло заказ кунед. кори Фаберлик харид кардане ва команда ҷамъ кардан. маҳсулоти Фаберлик бояд ки мо харидорӣ кунем. Якум харидори Фаберлик мо худмон мешем, ки аввал мо чиза истифода мебарем, баъд ба дигарон пешниҳод мекунем. ҳамон чизе ки барои хонаи мо лозим аст, собуну, шампуну, порошок, мисол ягон духияка, кремака барои худмон мегирем, посудомоечные средства, средствое ки мисол барои шустушу кардани хона, ина ҳар чизро мо мегирем, худаш уже 1500 мешавад. ина мехоҳад духтарҷонам, як каталоги мо 3 ҳафтаем, 3 ҳафтада мо як бор барои худмонан харид кунем, басе барои хонаи худмона мо бале мо худмона ҷамъ мекунем. ина духтарҷонам, нигоҳ кунед, дар ҷои личный объем нависем. личный объеми коргари Фаберлик 50 балай, 50 балаи худмона бояд мо бикунем. барои консултант шудан якум забани Фаберлика гирифта мо 50 балаи худмона мекунем. одам меорем, ай тагмон регистратсия мекунем, модармонай, хоҳармонай, бародармонай, касе ки бошад тёплый круг мекунад, аввал ай хеш таворихтон мисол шумо сар мекунед ва ё ҳам бал мезананд, 100 бал бишава. агар объёми шумо, групповой объёми шумо мешавед уже консултанти сефоида. шумо якум забани Фаберлика духтарҷонам мегиред. дар инҷа ҳарфҳои сирхати духтарако ва нишон додаги ранги сирхати маош ҳамин консултанти сефоиза саркардагӣ шумо дар компания ҷидо мекунад. маош сар мешава айкам, баъд оҳиста вақте ки шумо звания гирифтем, баланд шида рафтан мегиранд. духтарҷонам, ин ҳамин хел духтаракое ҳастанд ки мегӯянд ки апаҷон, мо дар Россияем, мо ягон каса намешиносем, ягон ҳамсоя надорем ки барам нишон будам мисол маҳсулоти Фаберлика, ё ки таклиф кунам корда. духтаракҳо ҳозир 70% мардуми Тоҷикистон дар Россиян, 70-80% дар Россиян. ҳама каса қатъи аҳли оилаашон омадагиянд, ҳама дар ҳамин ҷай. духтарако, ман ҳам ягон ҳамсоя надорам. маро то ҳамин намедонам ягон кас. ман дар Фаберлик кор мекунам. ду тарафи хонаи ман ҷангалай, ду-се ҳамсоя гуфти гапҳо хеле алкаш дорам. қатъи ваё ма гап намезанам. дар ҷои кор намедонам ягон кас ман Фаберлика кор мекунам. ҳамаи кори ман ба воситаи телефон мешавад. духтарҷон, ин кори мо онлайн, ба воситаи телефон мо кор мекунем, ба воситаи телефон одаморо ба кор таклиф мекунем, ба воситаи телефон регистратсия мекунем, заказно оформление мекунем. заказмона мисол курьерская доставка кунем, агар ба хонам нагирифта меорад. агар ки пункт выдачи Фаберлика выбирать кунем, рафта мегирем наздиктарин пункт выдачаи Фаберлик. ин ҳам духтарҷонам, мо дар историёмо мемонем. ҳамаи мо духтарако имо дорем, WhatsApp дорем, YouTube тамошо мекунем. барои ҳамин дигар ҳамаи ҳамин интернетотуна, мессенҷеротуна беҳуда нагзаронед. гап зада мисол ҳар хел картинкаҳо монда. фақат вақти коргари Фаберлик шуди, картинкаҳои Фаберлика бигирем бимонем, коллаж карда бимонем маҳсулоти Фаберлика, коллаж карда одаморо ба кор даъват кунед. дар Фаберлик пул ҳастай, барои пула ба даст овардан духтарако камтар ҳаракат мекунем. беҳуда гап намезанед. соатҳош қатъи мисол дугонатон, очат ё ки мисол хоҳарат, касе боша беҳуда вақтона нагзаронед, гап назанед. хай гап бизанед, як сиҳати саломатӣ бипурсед, ай паи кортон бошем. бо ҳамин сум кор кардем, бо ҳам моро бо ёрдам мекунед. шумо хеш таворитон хуб намешава, ай гапи беҳудада. ман хеле мекунам. ҳозир аввал бисёр гап мезанам, соатҳош қатъи, ҳозир соатҳош қатъи гап намезанам. телефон мекунам, очан очаҷон нағзи сози хаймсоз бошед, нағз бошед, шидоча, май пай коро мешавад. кор мекунам, пул кор мекунам, бо ягон сумакшон роё мекунам. ин хуб намешава ода, ай ки бисёр гап мезанем. барои ҳамин духтарҷонам, вақтона беҳуда нагзаронед. мисол гап зада
албатта пул кор кунен, ёрдам кунен, зиндагии худро нақс кунен, ин беҳтару хубтар мешавад. Инам худохтарҷону баъд боз барои мисол дуюм званияи фабрика гирифтана мо 50 балли худмона мекунем. 50 балл худаш гудет ами 4,5 ҳазор мешавад, 5000 мешавад. ҳар як маҳсулоти фабрилик балли худша дорад дахтарако. 3,500 дани метавонем мо 50 балл бигирем. Агар мо духӣ бигирем, крем бигирем, баллошон боз зиёдтарад. 50 балли худмона мекунем дахтарҷону. Айтакмон одамои вардагимон ба ё ҳам кор мекунанд. Группаҳои объеммон 200 мешавад. Уже мо мешавем старши консултанти 6%. Инам худохтарҷону барои лидер шудана мода 600 балл дар кор мешавад. Группаҳои объеммон қатъи духтарои таги дастмоқали одамои командамон. Мисол шумо як каталога 2 одами овардем кифоя. 2 одамтон қатъи хушро кор мекунед, кора хушро мефаҳмонед шама тарафа. Вай одамани мегӯяд 2 одами дига меёрад. ҳар як ами одами овардагӣ ки 2 одами дига ки биёрад уже командаи шумо калон шидан мегӯяд духтаро. Чанд ха одам бисёр бошад, он қадар хай бо нақстарай. Инам худохтарҷону барои лидер шудана 600 гуфтам балл дар кораи группавоитон, барои старши лидер шудана 1000 балл дар кор мешавад. Ҳамаи ин баллора шумо қатъи командатон духтарҷону якҷоя мекунед. Вақте ки шуморо кор кардан буфурад, шумо дар пеши худтон мақсад мондагӣ бошед, ҳаракат мекунед ки ба ҳамон мақсадтон бирасед духтаро. Ягон кори қин нест. Мо мисол ман рафтам Тоҷикистон, дидем занако бовар кунед ки мардикорӣ мекунанд, занако аробакашӣ мекунанд. худо нишон надад ку ай рӯзи ногузаршона ку занако ба дигар корҳои ношоям даст мезананд, ай рӯзи ногузаршона. Лекин фаберлик беҳтарин кора, кори ҳалоле ки мо меҳнат карда духтарако кор мекунем. Гапи ягон каса гӯш накунем. Марани бидан духтаракое ки партнёр шудагем, духтаракое ки международни директор шудагем, ваёрани бераҳа кардагиам, ваёрани бовар кардан бовар кардагӣ нестанд, шавҳарои худшон мисол наздикои худшон. Лекин ҳаракат кардем, иншолло ки худованд баракатшо додестем, мо дидестем. Бароям духтарҷону биён якҷоя кор мекунем, ҳаракат мекунем, зиндагии худмон хубу беҳтар мекунем. Инам худохтарҷону то старши директор шудана маоши шумо дар лични кабинетон дар фабрик ҷамъ шуда места. Ами маошон шумо метавонед ки 65% ям боре ки мегиред дар фабрик вая платит кунед. Вақте ки уже званитон боло шудан гирифта, шумо ба старши вице-директор ҳастед, директор ҳастед, шумо метавонед ки карта кунед, уже маошон дар карта уже омадан мегирад шумо дар маоши калон. Шумо ҳаракат кунед духтарҷону ки дар 8 каталог директор бишед 3000 балл қатъи ҳамаи бонусҳои шумо директорский бонус мегиред, бонусҳои шумо удваиваться мешавад. Агар 55,000 бигиред, шумо 110,000 мегиред. Ман худам ҳам директора чӣ қатъи шудагием, бисер қатъи шудагием, ҳам старши директора 55,000 нев 110,000 гирифтагием, 27,000 нев 50 чанд ҳазор гирифтагием барои старши директорӣ. Инам худохтарҷону ҳаракат кунем ки ба бирсави сар директор бишавем. Кори фабрик реальни кори. Оли мо бо дар бораи лестница успеха фабрик гап мезанам, квалификатсиони бонусҳош гап мезанам, чӣ хел мисол бонусҳои калон мегирем, бонусҳои нағз мегирем. ҳамаша шуморо иншолло ки якта ба якта мефаҳмонам. Инам худохтарҷону имрӯз ман хостам ки дар бораи кори фабрик камтар шуморо маълумот битум, бифаҳмонам ки кори фабрик реальни кора. Биёед ҳамроҳи мо кор мекунем. Ман маълумоти мухтасарат боз дар ватсапи ман менависен, ҳамаша шуморо хушру мухтасар мефаҳмонам. Ҳамаша кора айнон шуморо меомӯзонам. То директор шуданам ман шуморо иншолло ки ёрдам мекунам. Якм ҳами линияи шуморо ки ман худам қатъи шумо соз мекунам. Директор ки шудем бо иншолло ки ай ман ангуштарини тилло шумо падарка мегирем. ҳар каталог ман духтаракомда чалаи тилло ё ки ягон падаркои қимат падарка мемонем. қатъи директором якҷоя шуда. Инам худохтарҷону биёед ҳамроҳи мо кор мекунем. Беҳуда дар хона мисол нашинен. Серамно бо такрор мекунем. Ҳаматон ҳамаи телефон дорен, интернет дорен, ютуб дорен, инстаграм дорен. Бисёриётон мешинем мисол ҳар хел видео тамошо кардан, ай вақтона беҳуда гузарондан ҳар хел видео тамошо кардан. Биёед ҳамроҳи мо кор мекунем духтарҷону. ҳамаш дар дасти худтонай, ҳаракат дар дасти худтонай. Наставнику дар инҷа виноват нестанд, директор дар инҷа виноват нестанд агар шумо пешрафта натонистед. ҳар кас талош мекунад барои худаш. Агар шумо савол ҷавоб кунед, мисол шумо бипурсед, ҳамон наставник ҳам намефурад ки ҳам хеле одами коргар ай даст бита. Ҳама вақт мо кӯшиш мекунем ки ҳам хеле духтарако дар командаи мо бошанд, духтаракое ки бибинем ки кӯшиш кардестанд, ҳаракат кардестанд, бал задестанд, пурсупоз кардестанд, маро ҳар рӯз савол метан. Мо духтаракоро ай даст додан намехоҳам. Барои ёрдамшон мекунам. Барои духтарако успехи ҳамаи шумо, пешравии ҳамаи шумо дар дасти худтон. Ба ҳаматон пешравиҳо таманно дорам. ҳамеша дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Дар ҳар ҷое ки бошед, биёед ҳамроҳи мо кор мекунем ва якҷоя ба орзуҳои дилмон мерасем.